Саломотон ба салом алейкум дӯстони азиз. Чақадар шуд ки бозори шаҳри Конибодомро ба навор нагирифта будам. Дӯстони азиз, метавонед видеоҳои моро аз нарху наво TJ тамошо карда бошед. Нархҳои ҳозир ҳама чизҳоро мегирем. Ман ҳозир бозори Конибодомам. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ба канале ки дуюмин канали мо ҳаст. Нарху наво TJ подписация накарда бошед. Марҳамат дӯстони азиз, подписация кунед ва аз навигариҳои Конибодом нарху наво бохабар гардед дӯстони азиз. Қай рафтем видеоро то охир тамошо кунед. Камтар бошадам бар канали Санҷар Медиа камтар сабт мекунем ва монагиашро ба нарху наво TJ. Имрӯз рӯзи бозор. Дода? Дода? Тинҷиме?